ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Аз студияи телевизиони вилояти Суғд манзури шумост. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад. Гузоришҳои дар барнома ҷой дода шуда аз оқибати нороҳаткунандаи кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ маълумот медиҳанд. имрӯз дар барнома тамошо кунед. муноқишаи ду бародар бо оқибати корзанӣ дар Ристаравшан. амалиётҳои бобарор дар самти мусодираи маводи мухаддир ва боздошти нашаҷалобони ашадӣ. дар Кони Бодом майёри қалбакиро дастгир намуданд. ошкор гардидани истифодаи ғайримақсаднок ва дуздии барқ дар шаҳри Бӯстон. шаҳри ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. нашри пурраи барномаи милитсия хабар медиҳадро рӯзҳои наздик дар YouTube шабакаи Пайки Суғд пайгирӣ намоед. дар барнома оиди ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин ва дигар самтҳои фаъолияти милитсия гузоришҳо ҷой дода шудааст.